дар шаҳри Кӯлоб низ чунин як ҷинояти одамкушӣ ба қайд гирифта шуд. Як нафар ҷавони 23 сола дӯстдоштаи худро бо як берамии махсус ба қатл расонид. ин кирдори даҳшатовари ӯро кормандони милитсия сари вақт ошкор ва гумонбарро дастгир намуданд. Бунафша Боронова дар ин хусус шарҳи бештар дорад. Оиларо рукни асосӣ ва ячейкаи давлат ном мебаранд. Аз ин рӯ ҳар як фард дар интихоби ҳамсари ояндаи худ бояд озод бошад, то ки оилаи худро устувор нигоҳ дошта тавонад. Вале мутаассифона дар ҷомеа ҳастанд падару модароне ки дар оиладоршавии фарзандони хеш зиддият нишон дода, онҳоро ба шахсони интихоб намудаи худ хонадор намесозанд. Чунин ҳолат дар шаҳри Кӯлоб боис гардид ки ҳаёти нафаре аз даст равад. Азизов Сомони Илҳомҷонович соли таваллудаш 1998 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб маҳаллаи чарамгарони Поён даст ба ҷинояти махсусан вазнин, яъне куштор задааст. ӯ бо Пирумшоева Омина Аҳтамовна соли таваллудаш 2002 сокини шаҳри Кӯлоб муносибати ошиқона доштааст. вале волидони Азизов Сомонӣ писари худро бо дигар ҷавондухтар мехостанд оиладор намоянд. аз ин Пирумшоева Омина огоҳӣ пайдо намуда санаи 11 майи соли 2021 ба хонадони арӯзшавандаи Азизов Сомонӣ меравад ва ба онҳо аз ишқварзии худ нақл мекунад. маҳз чунин ҳолат боис мегардад ки маъракаи домодии Азизов Сомонӣ баргузор намешавад ва Азизов Сомонӣ ба қаҳру ғазаб омада бо мақсади ба қатл расонидани Пирумшоева Омина ба бозори марказии шаҳри Кӯлоб рафта як адад корт харидорӣ менамояд. сипас ба манзили истиқоматии Пирумшоева Омина рафта ӯро бо роҳи фиреб ба теппаҳои ҳудуди деҳаи чаманзори ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб бурда бо истифода аз корт 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ном бурда, яъне қафаси сина ва пушташ зарба зада ӯро ба ҳалокат расонидааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Азизов Сомонӣ Илҳомҷонович аз тарафи прокуратураи шаҳри Кӯлоб парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида дар рафти тафтишоти пешакӣ қарор дорад.